ҳамада салом алейкум дӯсто, хуш омадем ба канали Эсим Шарипов. Бо шумо ҳастам автори канал Муҳаммад Шарипов. Бале, медонам ки бисёриҳо хушҳол шудан аз дидани ин видео, аз шунидани ин садо. Раҳмат, як ҷаҳон ташаккур барои ҳамаи шумо. Ман пеш аз оне ки барномаро шурӯъ мекунам, аввалан ман мехоҳам ки миннатдории хидма ба ҳар як одаме ки худшон медонанд ки ман дар бораи гап задистам, ба ҳар як одаме ки суханҳои хуб гуфтанд, ба ҳар як одаме ки нигарон шуданд, ба ҳар як одаме ки хостанд ки аз ҳол аҳволи ман бахабар шаванд. همین نواز و خگر بگیم 100 نفر زیاد به زنگاشون روبرو شده که میوردارم هیچ که در فکر بلیت یگان که از پرابلم گرانیچه یگان پرابلم داکیومنت یگان چی ندارن فقط اکای محمد پرسیدیسن ва беҳтарин дӯстое ки то охира то ҳамин рӯза пайгирӣ кардан аз ҳол аҳволи ма ва яке аз чунин одамои файзик яъне ки файзиддин ҳаст ки мебинед шумо дар болои экрани бародара шумо дегем чандин бор дар видеои ма и бародаре ҳаст ки қадима дар Великобритания мисол дар чунин ҳолат дар ғарибие ки инҷа хай мисол Россия нестай халқи мо камай ва ҳамин бародаре ҳастай ки ҳоло дамо наздиктарай ёдам хес омад миннатдории худмона мерасонем браҷон омадем алҳамдулиллаҳ ҳамаро правека кардем дар ҳамин ҷоям ҳамаро чек кесем иншаллоҳ. ва дигар тамошобиноида ки дар телеграм канал дар лични сообщениё ма то ҳолора лични сообщени ма ҳамаша успед карда дидаги нестам. Одамоеро ки ман реклама мекунам дар омада тамошобинои ман нависондагиан занг задагианшон чӣ гап шидагиай негаронии бештар чӣ шидак яъне ки коре ки шидагӣ буд ман дар телеграм канал аз рафти ҳамин воқеа ҳамаша хотиррасон кардагӣ бохабар кардагӣ будам. Аз аввал то баъди кор чӣ хел шидагӣ буд, баъд вақти из кори омадан баъдан ҳамаша мо текст хатиам хел файздин роӣ кардагӣ буд, сурати маро ҳатто роӣ кардагӣ дар ҳамҷо мондагӣ буд. Лекин баъди ҳамун оне ки аллакай мо дар ҳамун ҷо файздин сурати маро мондагие ки ҳама хубай, ман мисол ба сазданиям ҳуш дорам ҳама 100%. лангули видео партофтаи сурати гироб мондай нависондаи вой дареғо чумчи карочи ҳамара бо якбора нигарон кардиян. Шукронаи Аллоҳ бардоро, шукронаи Аллоҳ. Як гап пайда мурдан калонӣ, майдагӣ, сиҳатӣ, беморӣ, бузбалагӣ, лоғарӣ, пурқувватӣ, камқувватӣ надорад. Ҷондиҳанда танҳо Аллоҳ худшай, ҷонгирандаам худшай. Ва оне ки мо ҳамин ҳоло аз ҷомон мехезем намози ма камера мекушам ҳамин видеоро ма успед мекунам монтаж кунам шумо бибинед ё ки намебинед ҳамира ман намедонам. Ин илме ҳаста, ин маълумоте ҳаста ки инра танҳо Аллоҳи пок худаш медонад. Аз ҳамин хотир ман фикр мекунам ягон кори безебӣ ман намебинам дар оне ки ягон одам бемор шавад барое ки одамиятай. Бале ҳар як одам ба худаш дар саломатиш як мушкилие дорад. ҳастай одаме ки мушкилиш бартарафкунанда, ҳастай одаме ки мушкилиш зудтар осонтар бартараф мешавад, ҳастай одаме ки мушкилиш қиинтара душвортар. Ва ман яке аз одамое ҳастам ки мушкилии ман душвортар. Ва аз ҳамин хотир шарти он нестай ки мисол ман бихезам ё ки бугум мада кӯмак кунен ё ки ман барам лечение кунам ё ки дигараш. Не, таваккал ба Аллоҳ када зиндагӣ дорем. Лекин бародаро шида ками хел ҳолате ки бале ман намедонам ки ма яъне ки марги худша одам худаш намедонад кай мешавад. Дар як саҳна агар дида бошен мебироям мегӯяд ки میدانمش چی نمیدانمش چی. مثلا من میدونم که ما در اینجا نشسته ایم اما نمیدونم که مثلا در پس دیوار چی گپ است. با اولی میخزای قاچی میکنه چرا نمیاد بعدی آدم یک چوپونه هم خیلی میخزن یکی بسیار جواب خوب گفتین، بسیار جواب خوب گفتین. لیکن فکر ما قطعی همه که میدانمش همه که من میدانم که من میمرم. نمیدانمش همه که نمیدانم که کی میمرم. همه با فکرم جواب تو قرار ده. همه فلسفی زندگی. سلامت باشین. چای بگیرید معلم. بله این خبر تنها این معلومات تنها در دست الله پاک است. وضع سلامتی ما همین خیلی شد که اشوشنش حسیات همین خیلی شد که تلفن علاقه در دستم گرفته ما همون تلفن خطی ساز کار کردن نمیتونستم. یعنی که دستا خطی هم خیلی تنه خطی چلیکوی پا خطی هم خیلی کواک کم شدن گرفت و چند دقیقه کم شدن گرفت که یگان کار کردش علاقه دیگه نمیشید. فکرم پریشان شدن گرفتن دیگه اوجه نمیشید. یگان خوب فکر کرده و که فکر تا خوب جمع کرده یک گپ گفتنی میشی
бо баъдан фаромӯш мешавад. Дар касе дар телеграм канали агар дагӣ боша ҳам кружок ман худам мисол рӯзи баъди ба худ омадам гӯш кардам як гапере ки дар 10 секунд гуфташ мешава ман дар 3 минут гуфтагиам. яъне ки дар ҳамин ҳолат ман аввал занг задам хона гап задам, яъне ки хона гап задан уже ҳол хубтар буд, на он қадари баъди баъд шидиса буд. Баъд бо дигар тараф гап задан чӣ? На ба хотири одаме ки ҳой на ман хай зангтон задам ина ман мебарам. Не, ба хотири оне мегум ку ин коре ҳастае ки ҳеҷ кас намедонад ва одам ҳастае дар ғарибии ту, ҳеҷ кас намедонад ки чӣ гап мешавад, кай чӣ кор рух метиҳад, намедонӣ. Дар ғарибии мо худмон тоқае мисол як хеш табор як ёру рафиқ дар пеши дарат нестае ки бидар дарта файрод кунад, хабар надоди будурая бибинад. Таваккал ба Аллоҳ мекунем. Баъди хона занг задан фикр кардам ёру рафиқ мемонад. Бо ҳамин тамоми аудиторияи ма ҳам ба мисли як оила ва як ёру рафиқ як бигем чӣ хел бугум як круги наздик ҳам шидага, гарчанде ки агар ма бо ҳамроҳии шумо нашинам, нахезам, бо ҳамроҳии шумо рафтуомад накарда бошам, шумо видеои маро тамошо мекунед, ман комментарияи шуморо мехонам, шумо қатима баҳс мекунед, шумо қатима ҷанг мекунед, шумо қатима соз мешем. Фарқ надора ин ранг як мисли акау додару бародару мақсад ҳамин хешидага зане ки тамошо мекунад метавонад ки ҳамчун мисли апай ма боша, ё ки мисли хоҳари ма боша, ё ки мисли модари ма боша, ё ки бародаре ки тамошо мекунад мисли акау додари ма боша, ҳамин хел ҳис кунанд мисол наздик шидага. Яъне ки баъдан ман баромадам кружок мондам дар телеграм канал. Дар телеграм канал кружок мондам, гуфтам ки хай бародаро ман намедонам дар ин ҳолат ма чӣ бугум, медонам ки ҳолате ҳастае ки душманои ма аз ин кор хирсанд мешаванд. Ман набояд гумонам, хеле фикр кардам, лекин ман мемонам ва респект кардам тамоми тамошобиномда. Нарин шумо. Гуфтам ҳаминро мехоҳам бугум ва ба хотири оне ки телеграм канали ма доступ дорад дар дигар админо, намедонам барои чӣ хотире ки дар ҳамон вақт ҳамро гуфтам ки дар ҳоле ки агар ягон чиз ба сари ма ҳам шуд, канала мисол распад накунен ё ки нафурӯшен, ё ки мақсади ҳамин чӣ ки нобуд нашавада. ҳамин комьюнити ма, ҳамин круги мо, ҳамин бародарои мо ки чӣ хеле ки ҳастанд дар ҳамин ҷа, агар ҳатто ман набошам ҳам монен ҳамин канал чӣ хеле ҳастае беста. ҳамин хел чақчақ кардан бигиранд, ҳамин хел суҳбатҳо рафтан бигирад. Тамом аллакай баъди аллакай ман наметонистам ягон голос монда ягон чӣ дига кардам, барое ки ҳамун сеюм кружок ҳамун охирон ҳамун қадар буд. Пешам даям як стакони обда кам таракш мондагӣ буд, дига ҳам обам бучид. Як илоҷ карда кухни рафтам ки дар ҳамун кухни дига вобшим хай усуш вобшим скори омад. Скори омадак хай вобшим дидан ман уже ба худ омадам, ба худ будам. Вақти ба худ омадан файзик сурат мегира дар телеграм канал мепартоя ки душманҳо хирсанд шидантон, мақсад админид мешава, ҳамаш хубае. аз байн чанд вақт мегзара, рамзия видео мекунад, баъди худаш дуо метаву ва мега ки амҷа гуфта ки душманҳо хирсанд мешаванд, мега Аллоҳ айдили ма бохабарае, ман хирсанд нашидам. охир Рамзия ҷон номитро ҳеҷ кас нагирифта буд. Дар уҷо гуфтагие ки даст ҷимат химам дар якум голос гуфтагием ки аз ин кор душманҳо хирсанд мешавад. Душман ҳар як одам ба худаш душман дорад. Лекин амҷа кружок када гуфта ки душманҳо баъзеш хирсанд мешаванд. Валлоҳи ки ман хирсанд нестам, хирсандам нашидам. як гап пайда, душмании шуморо оне нишон медиҳад ки агар дар ҳамин ҷа пишак боша, якта пишак боша, якта саг боша, як пишак, як саг. Агар ма пиш бугум саг медава, агар ма куч бугум пишак медава, не. Вақти пиш гуфти имена пишак медава. барои чӣ хотир дар ҳолате ки ма гуфтам душманҳо хирсанд мешаванд, ту ҷавоб додӣ. Барои чӣ? Барое ки ҳамин чиза мегӯ ки айдили та Аллоҳ бохабар, бале айдили та ҳам Аллоҳ бохабар, ҳам айнияти худ бохабар ҳастӣ. дуо додаи дар оҷа дуо нате ки аз дуои ту албатта ки ҳамаи чиз дар дасти Аллоҳ, лекин аз дуои ту ҳамун бечораи президенти Эрона дуо додӣ, мурд. Зинда буд Эрон. Вақти президенти Эрон Иброҳим Раисӣ Мурдан ҳақай, мо ба мурдан тайёрем. ҳамин таваллуд шидани одамизод маънои уро дорад ки мемира. яъне ки факти ки одам мемира дар вақти таваллуд шуданаш. ҳамин тифле ки мебинӣ ки таваллуд шуд, яқин дон ки ӯ барои мурдан таваллуд шудагиа. ӯ наметавонад абадӣ беистад. ин як чизе ҳастае ки мо бояд ира қабул кунем ва набояд ба ҳамин факт мо ягон ғамгин шем ё ин ки ягон чизи дигар. Фақат дар ҳаёт рост будан дар корае, дар ҳаёт як хеле будан дар коре ки ҳамин виҷдонат азоб натиҳад. дар вақте ки ҳис кардӣ ки уже мумкинае ки бимбирӣ, виҷдонат азоб натиҳад ки нахезӣ зоррада назанӣ. иниш як тараф ва дуюм ки лангулӣ ман медонам ки коре ки ту кардӣ дар назди подписчикои ман
дидин шумо ки чӣ қадар тамошобинои ма одамое ки маро дастгир мекунанд чӣ қадар бисёранд ва дар ҳамин ҳолат хостем ки худтонро ширин кунем дар ҳамин ҳолат хостем ки худтонро ширин кунем ва хостем ки ба ҳамин баҳона ҳамин темаоро бикшен типа бирава ки гӯё бахши презент чӣ кардем дар видеот ман открита мегӯм ҳама вақт ман ҳамун муҳаммадам бо ҳамун муҳаммадам иншоаллоҳ номи аллоҳа ки дар ҳоли мушкилимон ба ёд гирифтем аллоҳ кӯмакмон мекунад ман аз аллоҳ умедворам лекин чӣ ман дар ин дунё бошам чӣ дар он дунё бошам ман ба ҳардуш розиём ҳама вақт ман ба марг тайёрам лекин вақте ки менависӣ ки эсем шарипов ҳамин хел кор шудагия гуфта медонед ки ин хайпай барои ту лекин чӣ дар кор буд ки барои худта ширин карданам боша агар чӣ дар коре ки ҳамун сурате ки дар кружоки ман дар ҳамҷо мондагия ҳамро ба мисли як издиват савори як круг ҳамин хел круг кардаги рости бини маро дар ҳамҷо мондагӣ я ними даҳани маро мондагӣ агар мемондӣ хуб гапа мезадӣ ҳамун кружока чӣ хеле ки буд дар ҳамун телеграм ҳамун хел мегирифтӣ мемондӣ нормали ин бо чӣ нағма ин масхара ба гуфти худат ту медонистӣ уже ки ман уже ба худ омадагием яъне ки ту видеоро кардаги будӣ кардаи ту ба вақти баромади ту видеои ту нигоҳ кунему ҳамун сурате ки файзе ки публиковат кардаги агар нигоҳ кунем сурат пеш аз видеои тай вақти соатша бардора худтон дурем бинед яъне ки ту медонистӣ дар ҳолати медонистанат дар ҳолати ҳама кор 100% чӣ бо биромада шайтонӣ ки как бу то намедонӣ как бу то чӣ кор шуда ва сурати гроб мондан как бу то гапи хуб гуфтаистӣ лекин ин масхара буд барои чӣ масхара буд барои он хотире ки масхараву хайб буд хайб бо дар масхара ҳамашу адушӣ набуд якумаш хайб чиро нишон метаҳад хайб оно нишон метаҳад ки имена мурдае гуфта сурати гроб мондан савол дар ту сурати гроба ту аз куҷо гирифтӣ сурати гроб ин ба ман ягон тааллуқ надошта ку сурати гроб ҳамҷа открита нишон метаҳад ки ин шайтонӣ дурӯғай гумроҳкуние далши сурати маро ҳам хел каҷала мондагӣ як рости бинира мондагӣ метавонист як кружок калон бигирам ҷамони ягон мушкиле надошт дальнейшиш гап зада як хеле гап задае ки гӯё ки ба ҳамин масъала ки шумо ҳамин проблемаҳоро маҳкам мекунед кадом проблемаҳоро яъне ки ҳамҷа гуфтагие ки чӣ хеле гуфтае агар ки ягон гунаҳгор бошем дар ягон кор бахшиш ва агар ки яктарам дар ягон кор гунаҳгор бошем отра мебахшем такаббурӣ нестае гуфтаи Исусу ё як хушрӯ гап мезанем такаббур набошӣ ту матра агар безеб нагуфтесам такаббур набошӣ ту раз ки ту мегӯӣ такаббур нестӣ хуб мебуроем прямой эфир биё дар прямой эфир ҳаминро аниқ кунем агар ман гунаҳгор бошам ман ай ту бахшиш мепурсам агар ту гунаҳгор бошӣ ту ай ман бахшиш мепурсӣ ягон мушкилӣ нест ҳама 100%. Гӯш кун ту гап задӣ ки мехоҳӣ ки як бародари ту айта хафа набоша ва гап задӣ ки кулли одам хатогӣ мекунад яъне ки ту худ яқин медонӣ ки хатоӣ кардагӣ будӣ нисбати тӯҳмати кардагӣ худат тира медонӣ чӣ ба кала намегирӣ нигаҳ куда ки муҳаммад нигаҳ куда бародар мақсад вақте ки ман видеое ки карда будимаш ту видеоро гирифти монди дар каналат яъне ки даоҷа усмон дашно мекунад таъмира худат нағз медонӣ бародар даоҷа дашно мекунад фаҳмиди бародар ман ба наву хотир қаҳролу гирифтам ӯ видео кардам мақсад ӯ бародарам карда дар уҷа мақсад мара бисёр издиватсиҳо карди ту метавонист ки мара бародар ё ки ягон эфири даъват кунӣ хеле мақсад бе ягон шӯришу бе ягон ҷангу даъвову бе ягон мисусан ту мара даъват кунӣ бигӯӣ ки биё мақсад мисли мардонавор гап занем бародар бобои лангари дар ҳолате ки ман дар ҳамунҷа гуфтам ки бародар мо туро ҳурматат мекунем эҳтиромат мекунем мо туро любой видеота тамошо мекардам ин пеш яъне ки ягон ҷои чиш пастира ишон намета бародар гапое ки дар видеот гуфтӣ такрор гуфтӣ яъне ки аз савол дар иҷа буд ки ту қабул дорӣ ки дар ҳамҷа нисбати ман гапи гуфтагӣ ту тӯҳмат ҳисоб мешавад барое ки асос ман туро гуфтестам ку вақте ки усмон дашнома ҳақорат мекунад ту ҳамура мақсад вай мекунӣ мегӯӣ ки ана и правилна мега дар ҳамунҷа мара сахтам расидагия ман мисол тура бироман видео кардам нигаҳ када бироман видео кардам гап задам номатра таъхир накардам охи бародар тумара бисёр гап дар ҷай қабул дорӣ нигоҳ кун ки аз ҳамин қадар шӯришу ҳамин қадар корои мо ки ба ҳамин дараҷа омада расидагия ба як чизе мара нигоҳ ки ябор мара нигоҳ кун аз як чиз саршидагия ман тра фақат як гап гуфтам бихе
گفتم بخیر درج در اول ماتر پروسا لانگاری گفته گفتم لانگاری بخیر گفتم بخیر گوش کن مرا گفتم بخیر گفتم بخیر مرا گفتم تصدیق کن گفتم یا تصدیق کن یا که رد کن محمد همین اساس داره همین اساس داره ولی گوش کن مرا تخرد نباید بیماری خیسه یک سلامتی را سوز که بو هم درنوده ای بچه گب جای در کوریش آمده بیست کجا میره من نمی پورم بخدا همی ای محمد چی همی کج میره ایس میره اوسی میاد جای برای اون خاطری که همه غلغو از همین سر شید از همین سر شید از توی نیست من برای خیلی کوره میلی چی را از بور کنم تقدم می نیزه کنچیلی تمام نکرده برادر چیکار میکنی کردم که خدا نگاه کنه تقدم رو تمام نکردیم رفتیم نه من چیکار میکنی کردم که برادر من یکم چیز نکردم رفتیم اکای محمد ممکن صوت نمیده لانگاری صوت ممکن ده نه تمام دیدین یک سکون یک جنبستی همجا گپ زنیم یعنی که دیدین برادرو خیلی که خودش میگه که تکبر نیست یا اینکه نمیخواد کس دیگر خفا کردن یا که اگه یگون چی دیگه ما خواستم در اینجا گپ زنم برای چی خاطری که اسنوایی که همین کارو گفتم چی سرشتگی همین رو بفهمونم چی دشنام کردن ما چی دشنام کردن ای چی دیگر کارها همش از سر اون سرشته بود که به اساس مرا این آدمو تهمت کردن که به جان ما خطر می آورد یعنی که نیپروست تهمت اینو گفتن که پشت یهود گرفتگی که یهود خویی نه و این پشتی خویی نه که میگیره خویی نه که طرف آدمو یا مرا گپ زدن که در تاجیکستان ممنوعه اینو تهمت کردن دما که خطر به جان ما داشت خطر به آزادی ما داشت این پروست گپ نبود گپی هوایی نبود و ما از همین قدر طلب کردم گفتم گوش کنین همین گپتون اساس نداره اگر که اساس داشته باشه برای این مرا اساس شه بگین اگر که اساس نداشته باشه برای اقرار شین که اساس نداشت با کلا بگین که اساس نداشت همین گپ تهمت دیگه هیچ چیز نبود لیکن اینو روز به روز همین کارا کلان کرده رفتن گرفتن چی دیگه لیکن کاری که شما کردین البته بر اون خیلی که در چشم خلق خوک پوشیده لیکن بسیار تماشابینای ما هم بودن در کامنتاریاتون چی نویسندگی هم کاری شما کردگی برای دستگیری کردن نبود کاری شما کردگی پروست در نزد خلق خودتون شیرین کردن که как будто که молодецин как будто که کار خوب میکنین لیکن در بالای همین حرکت کردن که مرا از طرفی بدی نشون بدین ویدیو مرا کجا کردگی یک کسوک بینی موندگی تمام دیگهش موند روی ما کنی چی درد دیگه همون کجا که یک نیمی بینیش موندگی تمام این مسخره همون خیپایی که در دیگر مرده ها میکردی سرت قبیده وای داد گفته صورتهای گروه میموندی در ما هم همون کار همون خیپاژور همون گمراه کننده همون من نمیدونم شما را چی بگم شما так что бардора ё муҳим нестай дигар подписчикода ҳаматон дар раҳмат як ҷаҳон ташаккур ма ин қадар дастгириҳои шумо ин қадар чизҳое ки ма дидум дар рафти ҳамин қадар мушкилии ма шумо чӣ хел дастгирӣ карден чӣ хел шумо переживат карден чӣ хел нигарон шиден чӣ хел хостен ки аз ҳолу аҳволи ма тезтар бохабар шавен ин барои ма як фахри хеле ҳам калон аст обод бошен видеоҳои нава интизор бошен ҳамун хел ҳамун темп қатӣ ҳамун скорост қатӣ то вақтере ки аллоҳ моро имконият медиҳад ҳамаш дар дасти аллоҳ аст мо дар ихтиёри аллоҳем ин дунёшам розием агар ки моро лоиқ бинад дар ин дунё буданам у дунёшдам розием агар ки моро хоҳад бара лекин галасавое мондум ки яке бо наген ки ҳамаи видеоашда салом алейк ҳама ништиягай ҳамаи чи бохабар мешиду не ки дар ҳама ҷа сағирана хай нагуфти якалан так что барои ҳамин ҳама вақт фикри шуморо мекунам обод бошем брато як ҷаҳон ташаккур фикрат дар комментария бинависем бародаро видеоҳои нав аз пешай ҳамада хайр то видеоҳои оянда дар ютуби тоҷикӣ дорем акай см агар ягон савол боша мо ҳамон мепурсем гапзаниш дар публика ба мисли як олимай дар ҳақиқат ин одам як инсони ба илмай ӯ барои мухлисош дӯстдоштани кумирай шахсан барои мана беҳтари блогери мирай
дар асоси ягон чиз гапзаниш перфектай дар мавзӯи спорт бовар кун хеле сахтай. Шумо сабаб шуден ака бисёр чизоро фаҳмидем. Зери ниқоби баъзе мулло мо шайтонора дидем ки во мулло не мори ванкор будиянд, tuhmat менам беасос гӯё прокурор будиянд. Эй одамои дуруя, ба хитона нагирен қодӣ, ба и калаи пуштон ба эсем накунем бозӣ.